аксия 3 рӯз давом мекунад. 3000 рубл қайд доставкаш. Баъди 3 рӯз 3500 рубл мешавад бо плюс доставкаш. Салому алейкум ва раҳматуллоҳ. дар ин навор хостам як доруро тавсия бутам. хоҳиш наворро фақат мардҳо бубинанд. Биохербс ё ин ки королевский миёд. бисёре аз мардҳо медонанд ин чӣ дорувай. хоб касе намедонад, аз ман мегӯям дар ин навор. Биохербс ё ин королевский миёд истеҳсоли Малайзия. хоб мада ин Малайзия 100% оригинал барои бақувват кардани мардонагӣ, муҳлати ҳамхобагия дароз кардан ва ҳамчунин барои тавбати хронический простатит ва барои гардиши хунро хуб кардан, барои стресс ва хастагиро кам кардан беҳтарин дорувай, чизи табиӣ. Показания зидди нишондодаш барои шахсое ки касали қанданд, давлениянд, мумкин нест истифода бурдан. 10 пакет дора, пакетиш 30 граммай. аз велосипед кардам, ҳуй мекунам, пакетошам нишон метам. як чизи дигарро бигӯм ки агар ки оригинал боша, пакетош инҷош хеле пакетиш ғавсай. дар дубликатош ҳамин пакетошон тинки бекачество, яъне ки качествои пакетиш безебай ва ҳамин свечам рангиш зарди серангай дар дубликатош. хеле ранг намудаш ҳуй мешава, магнит дора. оригиналша магнит дора, маҳкам мешава. хоб инам хеле пакетако ира тарзи истифодаш, як пакетша 3 тақсим мекунед, як қисмша ним соат пешаи хоб рафтан ҳатман шиками сер мехӯред. хоб 10 пакет дора, ир як моҳ мебара. нархиш аксия, фақат аксия қатъи, аксия 3 рӯз давом мекунад. 3000 рубл қайд доставкаш. баъди 3 рӯз 3500 рубл мешавад бо плюс доставкаш. 3000 рубл қайд доставкаш фақат через почта Россия. через почта Россия 3000 рубл иншоалло метавонед муроҷиат кунед. доставка ба тамоми ҷои Россия через почта иншоалло ки равон мекунем.